Ассалому алайкум мухлисои канали Саудотиҷӣ ҳама каса бардуро созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кинед ки дар ин аввор чӣ роӣ кардагиам бардуро ман ҳам ҷои қызиқша барои шумо рози гап мезанам. Мошини ВАЗ 21099 астаи бародарҷоно 5500 сомониш мега. Дим мошин Mitsubishi Pajero астаи дар видео гап мезанам маълумоташа. Хонаҳои заминии арзон роӣ кардагиан арзони арзонаш 110 000 сомон болоай. Ва дӯстони азиз квартираҳои арзон амада бисёр роӣ кардагиан ҳозиядита арзонша гап мезанам бо дар видео ҳамаша гап мезанам. Як комната квартира астаи 100 000 сомон, 4 комната квартира астаи 130 000 сомон. Хулосаи видеои моро то охиша тамошо кунем, боварӣ дорам ки ягон хонаи заминие ё ягон квартира ё мисол ягон мошини арзон мехаренда. Аз киҷо хона замин квартира дар кори дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хонаҳай мошинай мисол ана квартира чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонед тариқи имо WhatsApp бар мо равон кунед, мо барои харидоро я рекламаш мекунем. Мисли ҳар вақта адона лайкира бижихен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Рафтем ака. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам, грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, мегзарем ба 1 миллиони имрӯза бо диққат гӯш кунен. 1 миллион да бардро як фирмара тавсия метем. Кор фақат барои занҳо, барои ана апашко, барои хоҳароай. Фарқш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. Мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. Пас дар ҳамин рақамҳои десен дар WhatsApp-аш бинависен, бигӯен ки номерора ай канали Саудотиҷӣ мисол гирифтам. Тарзи кора шумора мисол бе пул мефаҳмонад ки чӣ хели корай ва чанд қа даромад дора. Апашко, хоҳаро фақат шумо бинависен. Бардорои азиз, шумо илтимос нанависен ки кор барои шуморо нестай. бардорои азизам, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза як хонаи фасони дигаашам. Бардоро бо диққат гӯш кунед. Хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ дай, 7 сотиқ замин, 4 дархона қати калидориш кардагӣ, бания ҳоҷатхона даруниш дай. Бо 2 дархонаи аднаскадни ҳам дора. Бардоро ишам бания ва ҳоҷатхона даруниш dabудай. Ремонти хонаҳо 100% фақат ҳам пула метиҳу медрои зиндагӣ мекунӣ, об, свет, ҳуҷҷат 100%. Гирди хона маҳкам дарвозаи хушрӯ часпондагӣ, беруни хонада кухни, кладовка, аловхона доштай. Нархи хонара бардорои азиз $95,000 мега. $95,000. 1 миллион 188 000 сомон мешидай, 5 миллион 890 000 рубл. Номерои Тоҷикистон шам астай, номерои Россияш да имо WhatsApp дора. Занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза як мошини арзон дар WhatsApp мо роӣ кардан гӯш кунед. Мошини фурӯши ВАЗ 2199, соли баромадаш 1995 сол будай. Сӯзишвориш бензини холӣ, абъём моториш 1.5 литр, аккумуляториш камтар як слаби будай, баллонош 50%. Қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, срочни ҳами бародар да пул дар кор будай. Нархша 5500 сомон мега. 5500 сомон бардорои азиз, 25000 рубл мешидай. соҳибиш мега ки камтарак муомила мекунем. Неки илтимос беҳуда занг назанен мега. номерои телефонаш имо WhatsApp дора. Касе харидори аниқ бошен, занг зада маълумоти бештара бигирен. Нархи зур неки. дӯстони азиз, мегзарем ба 4 миллиони имрӯза як мошини арзони дигара гап мезанем, баъд хонаҳода мегзарем. Mitsubishi Pajero, соли баромадаш 1999 сол, сӯзишвориш газ бензин кор мекунад, моториш 3 ай мега, мотори вагони ай. Коробка автомат, документоша маслиҳат мекунем мега. Адрес бародарҷоно шаҳри Душанбеда дар сини 4 тут будай, ана дар гараҷ мондагӣ ай. Нархша бардорои азиз 49000 сомон мега.
49000 сомон, ана 220000 рубл мешидай. Номерои телефонаш ина номерои бологиш дар WhatsApp дора, номерои поёнгиш номерои Россияшай. Занг зада маълумоти бештара бигирен. бардрои азиза, ман аким мегзарем ба хонаҳои арзон. бо диққат гӯш кунед. хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи Фархор, пеши молбозори ноҳияи Фархор дабудай 7 сотиқ заминда ду дар хона қати калидориш кардагӣ, кухни баня дар друншай, падвалам дора. ремонти хона бардро замонавӣ кардагиай, ов свет ҳастай, ови гарми хинакам дора, мега ҳуҷҷатош 100%. ана полни чиза чораш қати ҳами хона. полни ҳама чизош месодай, телевизор, кондиционер, холодильник, ана термос, хулоса ҳама чизе ки мисол дар ҳами видео мебинен, ҳамаша мисол месодай, бо хай мисол далши занг мезанен, маслиҳат мекунен. қариби хона да мактаб, магазин, балниса наздик бидай. нархи хона бардрои азиз 170000 сомон мега. 170000 сомон. касе харидор бошен савдо мешава. 780000 рубл мешидай. касе аз ноҳияи Фархорен бардро хонаи арзон айда сатен мардагори. занг бизанен, ҳози бихаренаш. дӯстони азиз, ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, саршавӣ кӯча, диюм хона. 6 сотиқ заминда 3 дар хона қати калидориш кардагӣ, кухни баня дар друншай. бардрои азиз, ремонти хона коробкай, канал наздикай, свеча мегзаронӣ тамом. ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона се тарафш маҳкам дарвоза овардагиянд, фақат мечаспониш тамом дарвозаша. арматур, сменблок, тахта камтар дига зиёдтӣ кардагиай. нархи хона бардрои азиз 110000 сомон мега. 110000 сомон, 505000 рубл мешидай. соҳиби ҳам хона мега ки дукомната квартира дар шаҳри Ваҳдат ё шаҳри Душанбе боша, болоиш сум метан. ҳар ди номерош имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен, ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. квартираҳои арзон да гузаштем бардоро лайкҳоро фаромӯш накунед. касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, форатон ки хонаҳои арзона пропуска накунед, дар канали ма подписатсияра биҷихен. бардрои азизи, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, район Ҷабор Расул уфтагиай. як хонага дар 1 метраш қарор дорад, домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагиай ки квартира дар ноҳияи ана Ҷабор Расул уфтагиай, як хонага 1 метраш хеле гуфтам. нархша 100000 сомон мега. 460000 рубл мешидай. номерош номерои Тоҷикистон, касе харидори аниқ бошен, зангш бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба як квартираи арзони дига. ин квартира десен бардро қарор дорад дар ноҳияи Фархор, 4 комната дар 2 метраш қарор дорад, 78 квадратни метрай. домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки ана ин квартира десен дар ноҳияи Фархор, мега назди мактаби 10 дабудай. бардрои азиз, назди мактаби 10. нархша 130000 сомон мега. 4 комната 130000 сомон, 590000 рубл мешидай. номерои Тоҷикистон, касе харидор бошен, занг зада маълумоти бештара бигирен. нархи зурай бовар кунед ки видеои пешнар аҳамият додам навистабдан ки шаҳри Душанбе бисёртар бонен квартира. бардрои азиз, ина квартира фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ду комната дар 1 метраш қарор дорад, 31 квадратни метр, район Шоҳмансур. дом бардро навастройка бдай, хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мега ки хонаи 2 ҳуҷрага 31 квадрат дар 9 километр назди масҷиди Мавлоно. хона шикатур монтаж кардагӣ тайёрай, мега дари главниам дора. касе харидор бошен, муомила мекунем. нархш бардрои азиз 106000 сомон мега, таргават мекадай. 730000 рубл мешидай. касе харидор бошен, занг зада маълумоти бештара бигирен.
дӯстони азиз, ин квартира дестен қарор дорад дар шаҳри бохтар, номи пешнаш Қурғонтепа, касе намедона. Як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 36 квадратный метр, район Ламанос. Номи пешна хона ремонт кардагӣ ай. соҳиби квартира мегӯяд ки хона дар Ламанос, доми 9 лави раҳи Калон, Садиқ мактаб наздики хонада ай. Нархш бардорои азиз 180,000 сомон мега. Як комната 4 этаж 180,000 сомон дар шаҳри бохтар. 830,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст. ана касе харидори аниқ бошен, занг зада маълумоти бештара бигирен. бисёри бардорон навистаданд ки шаҳри ваҳдат ҳам квартира арзон шавад монед. бардори азиз, ина квартира ҳамчи қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, як комната дар 7 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. домои пешина ина ки хонара нав ремонт кардагӣ биден. ҳами квартира бардори азиз гуфтагие ки нав ремонт кардагием. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки Салимзода, шаҳри ваҳдат, Салимзода гуфтагие тамом. нархша 176,000 сомон мега. 176,000 сомон. арзон мекадай. 800,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳастай, касе харидор бошен, занг зада хонаи арзона, яъне ки квартираи арзона ай шаҳри ваҳдат бихарен. нархи зур неки. хай дӯстони азиз, ана хонаи фурӯшӣ тамом шид. як ду комментария тане ами як тафассунша мехонем, баъд хайрихиш мекунем. ана навистай ки гил дар болои дона мо наёфтем ягон таххона. гилбазми зур гуфтане ки қанд табза шеринар. ана бардори азиз, касе ки дар канали мо меҳмонен, форатон ки хонаҳои арзон ай даст натен, дар канали ма подписатсия кунен ва ҳамун як дона лайки беплан биҷиқен, битонен ҳами видеора имо WhatsApp чи сайте дорен падилитсия кунен. дӯстони азиз, бисёри баъд гап намезанем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ва касе то охири видеора тамошо кард, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. хай бардори азиз.